Падару модар маҳрум мондаанд, самимона, бо меҳри падарона аз наздик суҳбат намуданд. Оянда чӣ мешавӣ? Ашула мехонам. Ҳа? Ашула мехонам. Чӣ бихонӣ? Ашула. Ашула ме о, санъаткор. Ҳозир медонӣ ашула? Қани, якта хон. Больше не забыть это лето, лето по щекам. Будет где-то осень целовать. Жаль, наверное, ветер не умеет так нежно. Тоҷикӣ медонӣ? Кам-кам. Кам-кам? Русӣ хондӣ? Русӣ на қатъи наз мекун. Англисӣ чи? Английский кам-кам медонам. Кам-кам медонам, ки англисиро хон. Анаки науи, анаки деу, ишеронеуа, нагюдеу, иркалай, иркапо, инева, нева, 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 сифо. Нас, нас, нас. Нома чӣ? Дарина. Бисёр ном. Оянда чӣ мешавӣ? Духтур. Барои чӣ? Ранги касби духтуриро хеле дӯст медорам. Касби духтурро дӯст медорам. Шумо чӣ? Ман Баротов Ҷаҳонгир, хонандаи синфи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3-и шаҳри Хуҷанд мебошам. Ман хеле шодам, ки имрӯз ба